салом бинандагони азиз, чун ҳамеша дар ҳамин вақту соат ман Шалои Гулхоҷа бо сархати рӯйдодҳо дар канори шумо айзон ҳастам. Имрӯз 6 октябр аз он мегӯем ки Эмомалии Раҳмон дар ҷашни зудрӯзаш ба вилояти Хатлон беш аз 7 миллиард сомонӣ ваъда кард. Раҳбарони Ӯзбекистон ва Туркманистон гуфтанд ки кӯмак ба Афғонистонро идома медиҳанд. Боздошти зодаи Тоҷикистон барои латту кӯбу талоши рабудани зани рус ва дар вилояти Суғд садҳо нафари бехонумонро муайян карданд ки дар кӯчаҳо мехобанд. Хабарҳои дигарро низ матраҳ мекунем. Эмомалии Раҳмон ваъда кардааст ки дар 4 соли оянда барои рушди иҷтимоиву иқтисодии вилояти Хатлон беш аз 7 миллиард сомонӣ ҷудо мешавад. Президенти Тоҷикистон дар ин бора дирӯз баъди ширкат дар маросими ифтитоҳи як қатор иншоот дар шаҳри Кӯлоб дар чорабинии фарҳангӣ ба ифтихори 30-солагии истиқлолият баён доштааст. Дар идома таъкид шудааст ки соли ҷорӣ татбиқи лоиҳаи барқарорсозии шабакаи оби нӯшокӣ ва корези шаҳри Кӯлоб ба маблағи беш аз 101 миллион сомонӣ оғоз гардид. Эмомалии Раҳмон ки дирӯз 69 сола шуд, чанд рӯз инҷониб бо сафари корӣ дар ҷануби Тоҷикистон қарор дорад. Мақомот ҳадафи сафари ӯро бозкушоии корхонаву муассисаҳои нав ва ошноӣ бо вазъи зиндагии мардум меноманд. Мунтақидон мегӯянд дар ин сафарҳо ба ҷуз харчи беҳуда, ташвиши сокинон ва васфи аз пеш омодашудаи Раҳмон аз ҷониби сокинон дигар чизи муҳимеро намебинанд. рӯзи 5 октябр дар Тошканд президенти Ӯзбекистон Шавкат Мирзиёев ва раҳбари Туркманистон Қурбонгулӣ Бердимуҳаммадов вазъи Афғонистонро баррасӣ карданд. Хадамоти матбуоти президенти Ӯзбекистон изҳор намуд, дар музокирот ду раҳбар мувофиқ буданд ки назму суботи Афғонистон калиди рушди давомдори тамоми Осиёи марказӣ мебошад. Ӯзбекистон ва Туркманистон бо Афғонистон марзи муштарак доранд ва дар шимоли Афғонистон шумораи бузурги ӯзбекҳову туркманҳо ба сар мебаранд. дар моҳи август баъди ишғоли Кобул аз тарафи Толибон кишварҳои Осиёи марказӣ аз амният ва убури марз аз сӯи фирорёни эҳтимолӣ аз Афғонистон дар ташвиш буданд. баъди суҳбат бо Бердимуҳаммадов, Мирзиёев ба хабарнигорон гуфт, Ӯзбекистон ва Туркманистон кӯмак ба мардуми афғон дар таҳкими сулҳу суботро идома дода, тасмим гирифтанд татбиқи барномаҳои байналмилалии марбут бо ин кишварро такмил кунанд. Тоҷикистон бо Қазоқистон масъалаи воридоти маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъро матраҳ карданд. Бо ин ҳадаф мақомоти тоҷик бо ҳамтоёни қазоқи худ дар шаҳри Нурсултон гуфтугӯ доштанд. Вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон мегӯяд, дар ин мулоқот раҳбарони ширкатҳои қазоқи Казмунай газ ва Тенгиз Шеврол Ойл иштирок намуданд. ҷонибҳо тавсияи ҳамкориҳои дуҷониба, таҳвил додани маҳсулоти нафтӣ ва гази моеъ ба Тоҷикистон, имзои шартномаҳо миёни воридкунандагони тоҷикистонӣ ва корхонаҳои истеҳсолии қазоқистонӣ дар самтҳои мазкурро баррасӣ намуданд. Қазоқистон аз таъминкунандаи асосии гази моеъ ба Тоҷикистон боқӣ мемонад. 80% ронандагони тоҷик аз ҳамин нави сӯзишворӣ истифода мекунанд. чанд моҳи охир қимати гази моеъ ва дигар намудҳои маҳсулоти нафтӣ дар Тоҷикистон як бора боло рафта, сабаби гарон шудани нархи хадамоти нақлиёти мусофирбар ва хӯрокворӣ гардид. 45 кишвари олам ва аз ҷумла Амрико, Британия ва Олмон аз Русия хостанд ки ба саволҳо дар бораи заҳролудшавии пешвои мухолифини ҳукумати ин кишвар Алексей Навалний посух диҳад. Саволҳо рӯзи 5 октябр дар нишасти созмони манъи аслҳаи кимиёӣ ки масъулияти татбиқи созиши аслҳаи кимиёиро бар дӯш дорад матраҳ шуд. Алексей Навалний 20 августи соли гузашта аснои сафар ба Сибир бо силоҳи кимиёӣ заҳролуд шуда буд ки ҳамчун кӯшиши суиқасд ба ҷони ӯ арзёбӣ мешавад. Департаменти давлатии Амрико мегӯяд таҳқиқи ин ҳодиса дар Русия ба таври шаффоф сурат нагирифтааст. Москва борҳо исрор варзидааст ки дар заҳролудшавии Навалний нақше надорад. Амрико ва муттафиқони ғарбӣ ин кишвар бовар доранд ки афсарони хадамоти федералии амнияти Русия ба воситаи гази кимиёии фалаҷкунандаи асаб бо номи «Новичок» Навалнийро заҳролуд карданд. худи Навалний мегӯяд фармони заҳролуд намуданашро президенти Русия Владимир Путин содир кардааст. Навалний моҳи январи соли ҷорӣ дар фурудгоҳи Москва боздошт ва ба 2,5 соли зиндон маҳкум шуд.
Нашрияи Московский комсомолец аз буздошти як зодаи Тоҷикистон дар шаҳри Санкт-Петербург бо гумони лату кӯб ва талоши рабудани зани рӯз хабар медиҳад. Ба қавли манбаъ, зани 52-сола ба пулис шикоят бурдааст ки баъди шиносоӣ дар шабакаи иҷтимоӣ бо марди 40-сола рӯзи 4 октябр дар мулоқоти аввал идомаи вохӯрӣ ба ӯро рад кардааст. аз чунин посух муҳоҷир ба хашм омада занро лату кӯб ва бо зур ба мошини худ савор карда ҳамроҳ ба як шарики дигараш ба беруна шаҳр ҳаракат мекунанд. саҳнаи лату кӯбро камераҳои назоратӣ сабт намуданд. баъдан ба ин зан муяссар мешавад ки фирор намояд. зан бо бинӣ ва дасти шикаста ба духтур муроҷиат кардааст. зодагони Тоҷикистонро аз рӯи навори камераҳо пайдо ва боздошт карданд. нисбати ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ боз шудааст. барномаро идома медиҳам. чанд рӯзи ахир бинандагони зиёди радио зудӣ дар бораи эҳтимоли эълони имтиёз барои муҳоҷирони ғайриқонунӣ дар Русия мепурсанд. зеро имтиёзи қаблӣ барои қонунӣ кардани буду бош дар ҳудуди ин кишвар рӯзи 30 сентябр ба поён расид. вазорати корҳои дохилии Русия эълон карда буд ки моратория дигар дароз намешавад ва муҳоҷирони ғайриқонунӣ ихроҷ мегарданд. феълан ин ниҳод тасмимашро иваз накардааст ва хабари наве дар ин замина нест. мақомоти рус моҳи август шумораи муҳоҷирони ғайриқонуниро 700 000 нафар ҳисоб карда буданд. ҳоло теъдоди дақиқи ин гуна муҳоҷирон шуморида нашудааст. вазорати энергетика ва захираҳои оби Тоҷикистон хабари ҷониби Қирғизистон дар бораи фурӯши барқ ба он кишварро рад кардааст. ҳамчунин ин ниҳод дар изҳороташ мегӯяд ки пешниҳоди содироти барқ аз ҷониби мақомоти қирғиз сурат гирифтааст, на аз Тоҷикистон. вазорат гуфт ҳафтаи пеш барқи тоҷик аз Қирғизистон нома дарёфт кард ки дар он пешниҳод гардид имкони интиқоли нирӯи барқ ба Қирғизистонро аз моҳи ҷорӣ матраҳ кунад. бо ин ҳадаф 2 октябр ҳайати Қирғизистон бо намояндагони ширкати барқи тоҷик дар душанбе мулоқот намуданд. ба қавли вазорат ҳоло ин пешниҳод дар баррасӣ аст. чанд рӯзи пеш вазири энергетикаи Қирғизистон дар як нишасти хабарӣ гуфт бо пешниҳоди мақомоти тоҷик интиқоли барқ аз Тоҷикистон 30 сентябри имсол оғоз гардида ҳаҷми он дар як шабонарӯз 1,2 миллион киловаттсоатро ташкил медиҳад. дар вилояти Суғд ҳудуди 500 нафари бехонумонро муайян карданд ки дар кӯчаву истгоҳ ва ё гараж шабро рӯз мекунанд. дар ин бора хабаргузории Спутник аз қавли намояндагони созмонҳои ҷамъиятӣ навиштааст. ин созмонҳо гуфтанд феълан даҳотанд дар 6 шаҳру навоҳии вилояти Суғд дар биноҳои вайрону гаражҳо ва дар шароити бад ба сар мебаранд. ин афрод аксаран собиқ маҳбусон, хаткунандагони мактаб-интернатҳо ва муҳоҷироне мебошанд ки баъди ихроҷ оилаҳояшон онҳоро қабул накарданд. ҳеҷ нафаре аз афроди бехонумон ҳуҷҷати тасдиқкунанда надоранд ва рӯзгори худро аз ҳисоби ҷамъоварии зарфҳои шишагиву пластикӣ аз партовгоҳҳо пеш мебаранд. баъзе аз онҳо оилавӣ дар гаражҳо зиндагӣ карда фарзандонашон ба мактаб ва ё боғча намераванд. дар натиҷаи як садамаи мудҳиш дар роҳи Душанбе Хуҷанд як нафар ба ҳалокат расида 4 каси дигар маҷрӯҳ гардиданд. садама шабонга дар ноҳияи Спитамини вилояти Суғд ба амал омадааст. ба қавли вазорати корҳои дохилӣ ронандаи 21-сола аз Спитамин ҳангоми ҳаракат аз уҳдаи идораи мошини Opel Astra баромада ба чуқурии 27 метр сарозер шудааст. дар натиҷа як мусофири 32-солаи он дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасад. ронандаро ҳамроҳ бо 3 мусофири дигараш ба беморӣ бурданд. ҳамасола дар роҳҳои Тоҷикистон ва бо сабабҳои гуногун аз ҷумла риоя накардани қоидаҳои ҳаракат дар роҳ садҳо садамаи нақлиётӣ сабт мешавад. ба итлои расмӣ соли гузашта ва танҳо дар вилояти Суғд беш аз 230 садама рух додааст ки дар натиҷаи он 124 кас ҷони худро аз даст доданд.
دوستان عزیز، اکنون برایتان عاید قربی رسمی از سوی خارجی در تاجیکستان معلومات میدیم. بانک ملی امروز 6 اکتبر یک دلار و 11 سوم و 30 درم و یک یورو را 13 سوم و 10 درم نرخ گذاشته است. امروز 1000 روبل روسی 155 سوم و 30 درم مقرر شده است. بینندگان گرامی، نشر نوبتی سرخط رویدادها را به پایان میبرم. خبرهای از این بیشتر و البته داریم که 3 ساعت پس در اخبار آزادی تقدیمتان میکنیم. برای کار عزیزان و خیر خوش نمید.